Муҳиддин Роғун. Муҳиддин Роғун. Муҳиддин Роғун якта маҳвора паравалиски Бо гирифтисан? Мега бо мегирем. Хирс як бор задаш, гуфт ки бо мегирам. Ой бля. Солим ша додан охе? Не, на он хирс зад, солим ша додан? Не, не, бояд сарка мегирем. Хирс гуфт ҳаром боша бо мегирем. Сирхави, сирхави қариб омада. Ма бинум уш қазия чақчақ мекунам, мегӯям короче я бародари Абдулҷанай дар Россия. Короче, дар хали масъала ҳай. Номрош кара пуша қазия чақчақ кунам ба ҳаки худа ҳо. Номро номро хуб ромадиан озод шуд. Хирсади чӣ задаш? Ҳалол. Муҳаммад Шариф! Ҳалол! Солим шабите! Она мардак кунем ҳамеша. Ду бор задаш.